Средний и малый бизнес Казахстана 70% возглавляют женщины, то есть это тот самый потенциал, который даст новые результаты для роста благосостояния наших стран. Это будет взаимополезно, это будет взаимовыгодно. И мы, конечно же, благодарны, что инициатива исходила от Таджикистана, от правительства Таджикистана, чтобы в рамках мероприятий прошел такой форум. Очень будем рады видеть наших уже, я могу смело сказать, не подруг, а сестер у нас в Казахстане. Я надеюсь, что по итогам данного форума будут подписаны совместные бизнес-проекты, и мягкая сила женского бизнеса внесет свою лепту в данное мероприятие. таҳким ва тавсияи ҳамкории занони Тоҷикистон ва Қазоқистон дар чаҳорчӯби форуми занон, захираҳои молиявӣ ва ҳимоя аз зӯроварӣ на фақат барои фароҳам овардани замина барои табодули афкор, иттилоот ва таҷриба, таҳияи тавсияи ҳамкории минбаъда ва тавонмандсозии нақши занону духтарон дар рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии ҳарду давлат замина мегузорад, балки таҳияи стратегия ва механизмҳои беҳтар намудани мавқеъ ва вазъи иқтисодии занон, баррасии монеаҳо ва роҳҳои ҳалли мушкилоти мавҷударо дар масъалаи пешгирии зӯроварӣ нисбат ба занону духтарон муайян менамояд. иброз дошт корманди Кумитаи кор бо занон ва оилаи ҷумҳурӣ Сабоҳат Рустам. аз як ҷиҳат агар ба таҳкими робитаҳои дӯстии миёни бонувони ҳарду кишвар мусоидат намояд, аз тарафи дигар барои бароҳ мондани ҳамкориҳои судманд дар риштаи соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат, аз он ҷумла сиёсат, иқтисод, иҷтимоъ ва фарҳанг як таҳкурсии боэътимодро хоҳад гузошт. ёдовар мешавем ки дар кори форум шахсони масъул оид ба тавонмандсозии ҳуқуқ ва имконияти занону духтарон, роҳбарони бонкҳои давлатӣ ва хусусӣ, намояндагони вазоратҳои корҳои дохилӣ, масъулон оид ба масъалаҳои пешгирии зӯроварӣ дар оила, намояндагони ташкилоти байналмилалӣ, олимон, ҷомеаи шаҳрвандӣ, соҳибкорзанон, ташкилот оид ба тавонмандсозии ҳуқуқ ва имконияти занону духтарон иштирок намуданд. дар замони соҳибистиқлолӣ роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта дар саросари мамлакат қариб ба пуррагӣ таъмиру навсозӣ карда шуд. ин имкон дод ки як ҳадафи муҳими стратегӣ, раҳои бахшидани кишвар аз бунбасти коммуникатсионӣ самаранок татбиқ карда шавад. таъмиру навсозии роҳҳои байналмилаливу ҷумҳуриявӣ тавассути сармояи дохилӣ ва хориҷӣ амалӣ карда шуд ва ин кор имрӯз ҳам идома дорад. аз ҷараёни марҳилаи навбатии таъмиру таҷдидии роҳи автомобилгарди Бохтар-Данғара дар минтақаи Бохтар вилояти Хатлон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. даврони соҳибистиқлолӣ барои рушди ҳама соҳаҳо имкониятҳои хубе фароҳам оварда, ки аз баракати он зиндагии сокинон рӯз аз рӯз рӯ ба беҳбудӣ ниҳода истодааст. имрӯзҳо дар асоси корҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон роҳҳои маҳалливу аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд марҳила ба марҳила таҷдиду азнавсозӣ ва мунфарж гашта. бо ин васила ҳам рафту омади сокинони маҳаллӣ ва ҳам дар воридоту содироти маҳсулоти ниёзи мардум таъсиргузор хоҳад буд. бунёду навсозии роҳи Бохтар-Данғара аз се марҳила иборат буда, марҳилаи якум қитъаи роҳи автомобилгарди Бохтар-Левакан мебошад, ки дарозии он 972 километрро ташкил дода, бо харҷи 22,81 миллион доллари амрикоӣ амалӣ мегардад. баъд аз таҷдиду азнавсозӣ, роҳи мазкур ба категорияи 1Б техникӣ баробар мешавад. дар доираи амалишавии навсозии роҳи автомобилгарди қитъаи Бохтар-Левакан, сохтмони 2 адад гузаргоҳи рӯизаминӣ, 5 адад такядевор бо дарозии умумӣ 554 метр, 5 адад қубури обгузар, 3 адад пули нав дар километрҳои дуюм, чорум ва ҳафтум, васлу насби новаҳои оҳану бетонӣ, чароғонкунонии беруна, инчунин насби аломатҳои роҳ ва бунёди дигар иншоотҳои зарурӣ пешбинӣ гардида, бинобар иттилои масъулин айни замон корҳо дар марҳалаи якум бо маром идома дошта, аллакай 80% корҳои сохтмонии он ба анҷом расонида шудааст.
عین زمان در کیلومتری 1 تا کیلومتری 2 خواباندن خبت بیتونی راهگذرها ادامه دارد. اینچنین در انشاءات راهروی زیر زمینی در نقشه داشته است که کار ادامه دارد. اینچنین در برابر ساختمان راه خواباندن خط آب نوشاکی با درازی 5500 متر، خط کانالیزاسیا با درازی 2800 متر، کشیدن خط هوایی علاقه با درازی 8000 متر، خواباندن توربه گاز در عرفه انجامیابی می باشد. تخت سنگ‌های بین راه با مقدار 43000 دانه خوابانده شده است. اینچنین خواباندن تخت سنگ‌های راه پیاده‌گرد و مقدار 33000 دانه وصل کرده شده است. ساختمان راه مرحله یکم باختر لوکان را در ماه اکتبر تورا با صفت خوب مقصد داریم به انجام رسانیم. در انشاءات در عین زمان زیاده از 200 نفر با کارگران به کار تامین کرده شدند. اینچنین در انشاءات زیاده از 100 مکانیزم تکنیکو با کار سفربر کرده شده است. هدف اساسی از عملی نمودن لایحه بنیاد و نوسازی راه اتومبیلگردی باختر لوکان برای تامین نمودن بخطری و حرکت منتظم واسطه‌های نقلیات از جمله با معیارهای بین المللی مطابق نمودن حالت و اندازه‌های گیومتری راه، اینچنین صرف نمودن وقت و سوزشواری برای کشانیدن مال و محصولات گوناگون در همه فصل سال و تأسیس جایهای نوی کاری در حدود جمهوری میباشد. بعد از ظرفا ریختن، هموار کردن، خط کردن در سیمای موهای وقتی با تلفن جوابگو برای زمین را بهترین است. 3 وقت هفته جز خود معاش توز میکنم یکم خانگی نیست. ما شگرانه از آن میکنیم که در وطن ما تینج اصده کار میکنیم. این حال ما کشیدن کارهای راهسازی را سری و به انجام رسونیم. من از آن میفهمم که در وطن خودم کمی هم باشد سهم خود را میگذارم. ای پیشتر خیلی خوب شده. خیلی پیش ممکن نیم ساعت میرسیم. 14 و زیاد 15 منوت در شهر میرسیم. برای ما خیلی خوب شده. وقتی بود راه کندگی و زدگی بود. باز خدا شکر روزی هم تین جای را بی کدیانش آزاد میریم. مورد ذکر است که تجدید راه اتومبیلگردی مذکور متشبث پیشوای ملت محترم امام علی رحمان عملی میگردد. در آینده میتواند همروزه توسط این راه مال و محصولات زیاد به دشواری صادرات و واردات کرده شود که این هم باشد در عملی گشتن هدف سوم حکومت جمهوری تاجیکستان رهایی از بنبست کمونیکاسیونی نقش بارز خواهد گذاشت. گزارش محمد رضا شریف زاده، طالب جان سیفов برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر باختر. در 6 ماه اولی سال 2024 در سودهای اقتصادی جمهوری 1609 پرونده اقتصادی بررسی گردیده است که نسبت به همین دوره سال 2023 17 عدد زیاد می باشد. در این خصوص امروز رئیس سود عالی اقتصادی جمهوری تاجیکستان رستم میرزازاده ضمن نشست مطبوعاتی اطلاع داد. ذکر گردید که سود اقتصادی حلنامه 863 پرونده برآورده، استحصالات دایر به 80 پرونده قطع کرده شده است. در این دوره قبول 10 عریضه رد کرده شده، 2 پرونده از روی تابعیت و 240 عرض و درخواست بنابر به طلبات قانونگذاری مرافعوی مطابق نبودنشان برگردانیده شدند. در این دوره 372 نفر به سودهای اقتصادی به طور شفاهی و 162 مراجعت شخصانی واقعی و نمایندگان شخصانی حقوقی در شکل خطی وارد گردیده است، تاکید گردید در نشست مطبوعاتی. همچنین ذکر شد که از شماره عمومی مراجعت کنندگان 156 عدد حل گردیده، 6 عدد برای بررسی به 6 ماهه دوم سال 2024 گذاشته شد. اطلاع داده شد که سودیه‌ها و کارمندان دستگاه سودهای اقتصادی در بلند برداشتن معرفت حقوقی اهالی سهم می‌گذارند. در 6 ماهه یکم سال 2024 بخشیده به سال معرفت حقوقی اعلان نمودن سال 2024 نقشه چاره‌بینی‌ها تصدیق شده. طبق نقشه چاره‌بینی‌ها اوید به تطبیق برنامه تعلیم و تربیت حقوقی شهروندان جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 طریق تلویزیون و رادیوی مرکزی و محلی با اهالی 1034 صحبت و ملاقات و در مطبوعات دوری و دیگر واسطه‌های اخبار عامه 286 مقاله چاپ شده است.
вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон аз ба истифода додани 251 корхонаи нави саноатӣ дар 6 моҳи соли равон дар тоҷикистон иттилоъ медиҳад. вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон Шерали Кабир дар нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод ки дар натиҷаи ба фаъолият шурӯъ кардани корхонаҳои нави саноатӣ дар мамлакат 1714 ҷойи кории нав фароҳам оварда шуд. аз ҷумла дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 19 корхона, дар вилояти Суғд 91 корхона, дар вилояти Хатлон 42 корхона, дар ноҳияҳои тобеи марказ 39 корхона ва дар шаҳри Душанбе 62 корхона ба истифода дода шуданд. корхонаҳои нав дар 6 моҳи гузашта беш аз 60 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. аз 251 корхонаи нав 62 ададаш ба саноати хӯрокворӣ, 66 адад ба саноати сохтмон, 58 корхона ба соҳаи мошинсозӣ, саноати мудофиа ва химия, 49 корхонаи дигар ба соҳаи саноати сабук ва пила марбут мебошанд. инчунин дар соҳаҳои саноати маъданҳои кӯҳӣ, металлҳои қиматбаҳо ва ангишт 5 корхона ба истифода дода шуд. ба гуфтаи вазири саноат, бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани ин корхонаҳо қадами муҳиме дар самти татбиқи ҳадафи стратегии мамлакат, саноати кунонии босуръат ва аз кишвари аграрӣ ба мамлакати индустриалӣ аграрӣ табдил додани Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар вилояти Суғд дар 6 моҳи сипаришудаи соли равон наздик ба 13 миллиард сомониро ташкил додааст. дар ин давра кишоварзони вилоят ба маблағи бештар аз 5 миллион сомонӣ маҳсулоти гуногун истеҳсол карданд ки ин нисбат ба рақамҳои ҳамин давраи соли гузашта бештар мебошад. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бунёди садҳо коргоҳҳои нави саноатӣ дар назар дошта шудааст. иттилоъ дода шуд дар нишасти хабарии роҳбарияти вилояти Суғд. дар толори маҷлисии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд оид ба натиҷаҳои фаъолияти иқтисодии иҷтимоии вилоят дар нимсоли аввали соли 2024 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. дар оғози нишасти матбуотӣ раиси вилояти Суғд аз ҷанбасти фаъолияти иқтисодии иҷтимоии вилоят дар нимсоли якуми соли ҷорӣ натиҷагирӣ кард. дар нишасти матбуотӣ муовинони раиси вилоят, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру навоҳӣ, роҳбарони ташкилоти муассисаҳо ва намояндагони васоити ахбори омма ширкат варзиданд. қайд гардид ки дар моҳҳои январ-июни соли ҷорӣ корхонаҳои саноатӣ якҷоя бо соҳибкорони инфиродӣ ба маблағи 12 миллиарду 831 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба ҳамин даври соли 2023 бо назардошти индекси нархҳои истеҳсолкунандагони маҳсулоти саноатӣ 110,1%-ро ташкил кард. тавре ки иттилоъ гирифтем, дар ин давра ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ дар моҳҳои январ-июн дар ҳамаи бахшҳои хоҷагӣ 5 миллиарду 373 миллиону 70,1 ҳазор сомониро ташкил дода, нисбат ба ҳамин даври соли 2023 13,1%. аз он ҷумла дар соҳаи растанипарварӣ 2 миллиарду 905 миллиону 896,6 ҳазор сомонӣ ё 15,7% ва чорводорӣ 2 миллиарду 437 миллиону 173,5 ҳазор сомонӣ ё 10,1% зиёд шудааст. таъкид гардид ки тибқи маълумоти расмии хадамоти гумруки вилояти Суғд дар нимсоли аввали соли ҷорӣ гардиши савдои хориҷии вилояти Суғд 1 миллиарду 475,6 миллион долларро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин даври соли 2023 9,2% ё 124,8 миллион доллар зиёд шудааст. вилояти Суғд бо 61 мамолик, аз он ҷумла бо 10 мамолики иттиҳоди давлатҳои мустақил ва бо 51 кишварҳои хориҷи дур муносибати савдои хориҷӣ дорад. дар ҷараёни нишасти матбуотӣ розноманигорон оид ба фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, сабабҳои аз фаъолият боз мондани бархе аз корхонаву коргоҳҳо ва таъсиси корхонаҳои нав, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ бо истифодаи панелҳои офтобӣ, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва таъминот бо оби полизӣ, содироти маҳсулот ва масоили вобаста ба марз, ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ ва дигар масъалаҳо суол дода посухҳои мушаххас гирифтанд. дар нимсолаи аввали соли 2024 олимони Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон таҳқиқотро аз рӯи 110 мавзӯъ аз ҷумла 68 мавзӯи илмии таҳқиқотии бунёдӣ, 14 мавзӯи илмии таҳқиқотии амалӣ ва 28 мавзӯи илмии таҳқиқотии бунёдию амалӣ идома дода, натиҷаҳои назаррас ба даст оварданд. дар ин бора президенти Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт зимни нишасти хабарӣ иттилоъ доданд. таъкид гардид ки барои истифодаи
таҷрибаи амалӣ дар истеҳсолот беш аз 15 коркарди илмӣ ва пешниҳоди олимони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон манзур карда шуд. дар ин давра аз тарафи олимони Академияи миллии илмҳо 7 патент ва 3 нахуст патенти ҷумҳурӣ барои ихтироъ ва 3 қарори мусбат оид ба додани нахуст патенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ихтироъ ба даст оварда шуд. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки бо мақсади муаррифии натиҷаи корҳои илмию таҳқиқотии кормандони илмии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар ин давра вобаста ба масъалаҳои муҳими илмӣ дар академия беш аз 60 чорабинии илмии сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ баргузор карда шуданд. дар ҷараёни нишасти хабарӣ ҳамзамон доир ба дигар самтҳои фаъолияти академия дар нимсолаи аввали соли 2024 маълумот пешниҳод гардид. пас аз як моҳи дигар дар мамлакат ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ таҷлил карда мешавад. ба хотири дар сатҳи шоиста истиқбол намудани ин санаи муҳими таърихӣ бо ибтикори ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат маъракаҳои гуногуни маърифатию омӯзишӣ ташкил карда шудааст. ҳадаф аз ташкили ин чорабиниҳо талқини ҳифзи арзишҳои миллӣ ва давлатӣ дониста мешавад ки мардуми шарифи Тоҷикистон дар давоми 33 сол ба даст овардааст. гузориши ҳамкорони мо аз маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар аз ҷараёни ҳамин гуна тантанаҳои идона омода шудааст. дар доираи ҷашни бузурги миллӣ 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зери ташаббусҳои созандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар ҳар шомгоҳон бо ширкати роҳбарият ва кормандони ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ чорабинии фарҳанги фароғатӣ бо иштироки бевоситаи мардуми Хатлонзамин доир карда мешавад. ин навбат дар ин шоминаку як қатор рӯзномаву маҷаллаҳои даврии вилоятӣ ҳамаи он комгорию муваффақиятҳое ки аз даврони таъсис то ба имрӯз ба даст оварданд ба маърази тамошо гузоштанд. мо бисёр ҳам ифтихор дорем аз он ки имрӯз барои ҷомеаи журналистӣ, барои аҳли қалам, барои аҳли зиё фазои бисёр ҳам мусоиди эҷод фароҳам мебошад ва ана ҳамин дастовардҳое ки мо имрӯз ба маъраз гузоштем далолат аз он мекунад ки имрӯз журналистони вилоят барои тарғиби сиёсати созанда бунёдкоронаи раҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон барои муаррифии дастовардҳои умуман ҷомеаи Тоҷикистон саҳми бориз мегузоранд. қаламкашони кишвар тарғиб мекунанд он корҳои созандагии ободоние ки дар вилоятамон вусъати тоза пайдо кардаанд ва ман фикр мекунам ки аз он ки имрӯз шаҳрвандони зиёде ба тамошои ин намоиш омадаанд мо ҳама дар як фазои бисёр ҳам дӯстона фазое ки ваҳдати миллӣ побарҷову устувор ҳаст фазои шодиёна фазои шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатӣ ва он ваҳдати миллие ки мо шумо дорем имрӯз гирди ҳам омадаем ва ин намоиши зебои ҳунариро тамошо мекунем. ҳамзамон муассисаи давлатии Хатлон синамо зодаи даврони истиқлол буда то ба имрӯз 13 филми ҳунарӣ, 6 филми ҳуҷҷатӣ ва як қатор лавҳаву очеркҳои телевизиониро омода карда пешниҳоди дӯстдорони синамои тоҷик гардонидааст ки ин ҳама дастовардҳои ноил гашта аз баракати соҳиби истиқлолии кишвар маншаъ мегирад. албатта мо имрӯз синамосозон бисёр ифтихор аз он дорем ки роҳбарияти олии кишвар мешои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати соҳаи синамо бисёр таваҷҷӯҳ некарда истоданд ки дар чанд марҳила барномаҳои рушд барои ин соҳа қабул карданд ва яке аз он барномаҳо барномаи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022 буд ки муассисаи давлатии Хатлонсинамо дар асоси ин барнома таъсис шуд ва имрӯз дар ин барномаи фарҳангии шукӯҳи истиқлол мо тамоми он дастовардҳои худамонро ба маърази тамошо гузоштем. албатта ин истиқлол барои мо чӣ мегӯянд як давлати нав дод, як заминаи нав гузошт барои рушди соҳаҳои мухталифи давлатдории тоҷикон. ҳаракат дорем ки ба филмҳои таърихӣ даст бизанем, чунки тавассути ин филмҳо мо метавонем зудтар тамаддуну таърихи миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем.
маврид ба зикр аст ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон бо мақсади рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъмини зиндагии шоистаи ҳар як сокини шаҳр бо истифода аз захираву имкониятҳои мавҷуда тамоми кӯшишу талоши худро равона сохта ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои амалиро роҳандозӣ менамояд. самараи истиқлолият аст ки имрӯз сокинони касбу кори гуногун имрӯз ҷамъ омаданд ва мо хушбахттарин занони дунё ҳастем ки дар фазои сулҳу оромӣ ба сар мебарем ва имрӯз бо ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон духтарони дурдасти мо ба дилхоҳ донишгоҳу донишкадаҳои мамлакат ва хориҷ аз он имконияти донишандозӣ доранд ва маҳз дониши баланди мо занону бонувон аст ки дар соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат кору фаъолият намуда дар рушду пешрафти мамлакат саҳми боризи худро мегузорем. чорабинии тантанавӣ то дер вақт идома ёфта ҳунармандону мутрибон баҳри осудагӣ ва болидарӯҳии сокинони вилоят месароиданду кӯдакони ин даврони хушбахт мерақсиданду шодмонӣ менамуданд. дар доираи тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ба замона мутобиқ намудани фаъолияти соҳаи тандурустӣ аксари кулли муассисаҳои тиббии мамлакат бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ таъмин ва сатҳи казбияти кормандони соҳа беҳтару хубтар мегардад. дар маркази маъмурии вилояти суғд шаҳри хуҷанд шароиту имкониятҳои хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар ҳамаи муассисаҳои тандурустӣ ба талаботи рӯз ҷавобгӯ гардонида шудааст. таваҷҷӯҳ кунед ба гузориши навбатии мо. беҳдошти сиҳатии аҳолӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳамешагии давлати ҳукумати тоҷикистон қарор дорад. маҳз ҳамин таваҷҷӯҳ аст ки сол аз сол маблағгузории соҳаафзода таҷдиду навсозӣ ва бунёди биноҳои нави соҳаи тандурустӣ роҳандозӣ гардидаву вориди муосиртарин таҷҳизоти тиббӣ таъмин шуда сатҳу сифати хизматрасонӣ ба меъёрҳои талаботи замон мутобиқ шуда истодааст. бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо раҳнамоии бевоситаи президенти мамлакат дар маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд бунёди бинои замонавии маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳо ва бо таҷҳизоти замонавии ҷаҳозонидани онро метавон дастоварди бузурги соҳаи тандурустӣ дар замони соҳибистиқлолӣ арзёбӣ намуд. маркази бемориҳои дил бо дороии имкониятҳои хуби технологиву мутахассисони соҳибтахассус дар самти дарёфт ташхису муоина ва табобати бемориҳо ба аҳолӣ хизмат расонидаву пайи ташаккули малакаи касбӣ омӯзиши навгониҳои соҳа ва роҳандозии усулҳои ҷадиди табобат беш аз пеш кӯшиш ба харҷ медиҳанд. ҳамин сол зиёда аз 6 нафар кормандони марказ хусусан ҷавонон берун аз ҷумҳурӣ такмили ихтисос гузаштанд ва соҳиби дипломҳои хориҷа гардиданд вобаста бо соҳаи худ. он ҳам бошад ба ташхисгузории ултрасадои дил ва ангиографияи нақшавӣ, амалиётҳои стентгузорӣ ва ҳозира мақсади асосии марказимон ин ҳам бошад боз ҳам муҳайё намудани шароитҳои муфид фароҳам овардан ба беморон ки дар ҳудуди маркази мо шуда истодааст мебошад. солҳои охир теъдоди гирифторони бемориҳои қалб дар ҳоли афзоиш аст. аз он ҷумла онҳое ки мубталои бемориҳои рӯзчавии рагҳои дил гардиданд зиёд шуда истодааст. чун навъҳои бемории дил зиёд аст, вобаста ба ташхису муоина табобат бо таҷҳизоти тиббии замонавӣ низ ба роҳ монда мешавад. дар баробари бунёду ба истифодадиҳии маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳо имкон фароҳам оварда шудааст ки усулҳои нави ташхису муолиҷа ва ҷарроҳӣ бо харҷи ками вақту маблағ ва муҳимтар аз ҳама дар маркази вилояти суғд роҳандозӣ гардад. айни замон мутахассисони марказ бо истифода аз таҷрибаи табибони кишварҳои хориҷи дуру наздик ва таҷҳизоти тиббии муосир ба нафароне ки гирифтори бемориҳои мухталифи қалб мебошанд шифо мебахшанд. ҷавонон ҳамчун нерӯи созанда ва пешбаранда дар рушду такомули давлатдории миллӣ нақши муносиб доранд. ҳукумати мамлакат барои дар амал татбиқ намудани ҳадафу мақсадҳои наҷибонаи худ бештар ба ин қишри пурнерӯ такя мекунад. саҳми ҷавонон дар пешбурди соҳаҳои мухталифи ноҳияи восеъ низ назаррас дониста мешавад. хоҷа назриев аз ҷараёни ҳамоиши навбатии аъзои шӯрои кор бо ҷавонони ин ноҳия гузориш медиҳад.
пешгирии ҷиноят миёни ноболиғон бо роҳи баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқи наврасони ҷавонон, пешгирии бегонапарастӣ, пешгирӣ ва панҷшавии бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла вируси норасогии масмумияти одам, ин ва дигар мавзӯъҳое ки дар замони ҷаҳонишавӣ дар ҷомеаи ҷаҳони имрӯз доғи рӯз мебошанд, дар кори шӯрои маҳаллии кор бо ҷавонон дар назди раиси ноҳияи восеъ мавриди муҳокима қарор дода шуданд. дар кори шӯро котиби шӯрои кор бо ҷавонон, аъзоёни шӯро ва раиси шӯро баромад намуда аз дастовардҳои ҷавонони ноҳияи восеъ тибқи нақша чорабиниҳои 6 моҳаи нимаи аввали соли 2024 исобот дода, нақшаи кори шӯрои маҳаллии кор бо ҷавонон назди раис ноҳияи восеъ барои нимаи дуюми сол тасдиқ гардид. дар кори шӯро раиси ноҳияи восеъ, раиси шӯрои кор бо ҷавонон дар ноҳияи восеъ дар баромадашон аз ҷавонон таъкид ба амал оварданд ки ҷавонон дар рӯҳияи ватансозӣ ва ватандорӣ тарбия ёбанд, ба қадри арзишҳои миллӣ, дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар расанд, ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ дастгирӣ ёбанд. баҳри амнияти оромии Тоҷикистони азиз ҷавонон бояд парчами ваҳдати миллиро баланд бардоранд. дар ин ҳамоиш қайд гардид ки дар ноҳияи восеъ 76 нафар гирандагони стипендияи президентӣ мебошанд. аз инҳо хушбахтона имсол 11 нафар хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия тариқи маркази миллии тестӣ ба мактабҳои олии кишвар ба таври буҷавӣ дохил гардиданд. дар ҷаласаи шӯрои кор бо ҷавонон дар ноҳияи восеъ ҳамчунин раиси шӯро аз ҷавонон даъват ба амал оварданд ки дар тозагии ҳифзи муҳити зист, вазъи экологии маҳал таваҷҷӯҳи баланд зоҳир намуда, бо баргузории ҳашарҳои тозакорӣ, ташкилоту муассисаҳо ва сокинон ба корҳои тозакориҳо ҷалб намоянд. дар қисмати ҷанбастӣ хатмкунандагони курси маърифати ҳуқуқӣ назди маркази ҷавонони ноҳияи восеъ бо ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи хатми курс ва мукофотҳои молӣ тақдим карда шуданд. гузориши хоҷа назриф худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии навид. то оғози соли нави хониш расо як моҳи дигар боқӣ монд. вазорати маорӣ ва ниҳодҳои зертобеи он дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тибқи нақшаи қаблан таҳризӣ шуда дар давоми 3 моҳи таътили тобистонаи хонандагон муассисаҳои таълимиро таъмиру таҷдид ва ба соли нави хониш омода мекунанд. одатан моҳи август дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ давраи натиҷагирӣ аз корҳои таъмирӣ ба ҳисоб меравад, зеро то ин муддат дар аксар муассисаҳо таъмиру таҷдид анҷом меёбад. мавзӯъро ҳамкорони мо аз ноҳияи Тоҷикобод идома медиҳанд. имрӯзҳо муассисаҳои таълимии ноҳияи Тоҷикобод ба оғози соли нави таҳсил ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. аз тарафи маъмурияти муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии мақомоти иҷроия, кумитаҳои падару модарон ва соҳибкорон биноҳои таълимии муассисаҳои таълимӣ бо сифати хуб таъмир гардида ба соли нави таҳсил омода карда мешаванд. муассисаи мо аз 2 бинои асосӣ иборат мебошад. 14 синфхона муассисаи мо 14 синфхона дорад. мо аллакай дар 14 синфхона таъмирро ба анҷом расонидем. мо корро дар беруни муассиса шурӯъ намудем. мо ҳаракат мекунем ки барои соли нави таҳсил муассисаро пурра омода намоем. аҳли маорифчони ноҳия дар соли таҳсили дар пеш истода баҳри беҳтар намудани раванди таълиму тарбияи насли наврас тамоми кӯшишу ғайрати худро равона намуда, бо ин мақсад имсол мутахассисони ҷавону кордон бештар ба кор ҷалб карда мешаванд. муассисаи мо баъди анҷоми соли хониш ба таъмир шурӯъ кард ва аллакай 14 синфхона таъмир шудааст ки ин дохили биноҳо мебошад ва беруни бино таъмир дар беруни биноҳо идома дорад. мушкилии асосии мо нарасидани ҷои нишаст буд. хушбахтона бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассисаи таълимӣ сохтмони муассисаи наву замонавӣ дорои 5 синфхона барои 250 нафар хонанда дар 2 баст идома дошта то соли хониши нав сохта ба истифода дода мешавад. бо амалӣ шудани тадбирҳои зарурии мушкилоти асосии соҳа аз қабили норасоии кадрҳо, таъмиру таҷдиди синфхонаю озмоишгоҳ ва беҳдошти сифати таълим дар соли таҳсили нав мунтазам бартараф мегарданд. дар шаҳри Исфара низ айни ҳол охирин корҳои таъмириро дар муассисаҳои таълимӣ анҷом медиҳанд. тибқи иттилои ҳамкорони мо анҷом додани ин кор солҳои охир ба анъанаи неки мардумӣ табдил ёфтааст. яъне дар таъмиру таҷдиди мактабҳо волидайни хонандагон ва соҳибкорону саховатмандон ҳам саҳми бештар мегузоранд.
дар ҳудуди шаҳру диҳотии Исфара ба имрӯз дар зиёда аз 89 муассисаҳои таълимӣ корҳои вобаста ба таъмиру тармими иншоотҳо бо сифати хуб ба анҷом расидаанду дар макотиби боқимонда то санаи 15 август чунин умур бояд комилан ба анҷом расонида шаванд. умуман дар Исфара 74 адад муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, 9 литсей, 2 муассисаи таҳсилоти асосӣ, 1 мактаб парваришгоҳи махсуси бачаҳои қувваи босирашон суст ва зарир, 2 мактаби хусусии ғайридавлатӣ, 1 адад хонаи бачаҳо фаъолият мебаранд, ки дар онҳо дар маҷмӯъ 43475 нафар муҳассилин таҳсил менамоянд. ба хотири сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи доимии пешвои муаззами миллат ба соҳаи маориф ҳамарӯза эҳсос мегардад. ба хотири ба сатҳу сифати таълим, баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, ба хотири шароит фароҳам овардан ба насли наврас дар ҳамаи 89 муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Исфара имрӯз бо мақсади ҳисси зебоипарастӣ, бо мақсади аз нав тармиму таҷдид намудани муассисаҳои таълимӣ تعمیر در همه مؤسسه‌های تعلیمی رفته ایستاده است و امروز ما با دستگیری به واسطه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اسفره که از بودجه شهر زیاده از 885,000 سومانی مبلغ جدا گردیده است و خاطر تعمیر مؤسسه‌های تعلیمی و یادآور شدن به مورد است که در همه مؤسسه‌های تعلیمی تا سنه 15 آگوست سال 2024 پورا مؤسسه‌های تعلیمی از تعمیر برآورده می‌شوند. умуман то имрӯз дар муассисаҳои таълимии шаҳру диҳотии Исфара бо баробари 1058 синфхонаҳо, 11 толори варзишӣ ва 39 адад ошхонаҳои мактабӣ низ аз таъмири хушсифат бароварда шудаанд. дар раёсати маорифи шаҳр иттилоъ доданд, ки барои таъмири ҷории муассисаҳои маориф то имрӯз беш аз 885,000 сомонӣ ҷудо шудааст, ки 92,000 он ба ҳисоби маблағҳои махсус, 431,000 сомонӣ ба кумитаҳои падару модарон ва 11,800 сомонӣ ба дигар саҳмгузорон рост меояд. тағйирёбии иқлим дар кишварҳои минтақаи Аврупо проблемаи норасогии оби ошомиданиро ба миён овардааст. аз ҷумла дар ҷазираи Сардинияи Италия хушксолиҳои бардавом боис гардид, ки мақомот дар минтақа ҳолати фавқулода эълон кунанд. дар Ҳиндустон иҷлосияи 46-уми Кумитаи мероси умумии ҷаҳонии ЮНЕСКО идома дорад. шарҳи бештар ин ва чанд хабар дигар аз хориҷи мамлакат дар саҳифаи навбатии барнома. дар ҷазираи Сардинияи Италия ба далели хушксолии тӯлонӣ ки боиси камбуди оби ошомиданӣ шудааст, мақомот вазъияти изтирорӣ эълон карданд. чанд ҳафта боз дар ин ҷо борон намеборад ва ҳарорати ҳаво то 40 дараҷа гарм шудааст. вазъияти изтирорӣ то 31 декабр эътибор дорад, зеро норасоии об ба тамоми ҷабҳаҳои фаъолият, кишоварзӣ, саноат ва сайёҳӣ дахл кардааст. тадбирҳои махсуси фавқулода аз ҷумла маҳдуд кардани истифодаи об ҳам ба хоҷагию корхонаҳо ва ҳам ба шаҳрвандони алоҳида таъсир мерасонад. ҳукуматдорони ҷазира инчунин ният доранд, ки барои муҳофизат аз хушксолӣ чораҳои дарозмуддат андешанд ва аз ҳукумати Италия даъват мекунанд, ки барои ҷазираҳои калони мамлакат Сардиния ва Ситсилия чунин нақшаҳоро амалӣ намоянд. дар Ҳиндустон иҷлосияи 46-уми Кумитаи мероси умумии ҷаҳонии ЮНЕСКО ба наздикӣ ба охир мерасад, ки дар он аз ҷумла рӯйхати объектҳое, ки бояд дар сатҳи байналмилалӣ ҳифз карда шаванд, аз нав дида баромада шуд. ғори Виетреница охирин ашёи номбар шуда ва панҷумин ёдгории Босния ва Герсеговина мебошад. он дар қаторкӯҳҳои Динаро ҷойгир буда дар сомонаи расмии ЮНЕСКО ҳамчун макони аҷиби гуногунии биологӣ ва эндемикии ғорҳо тавсиф шудааст. боз як ҷузъи нави рӯйхати ЮНЕСКО ансамбли қарроҳои Шверин дар Олмон мебошад. он дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ осеб надида дар филми Кингсмен ҳалқаи тиллоӣ намоиш дода шудааст. дили ансамбл қалъаи Шверин аст, ки ҳамчун манзили бисёр герсогҳо хидмат мекард. он дар асри 19 бо фармони Мекленбург Шверин Фридрих Франси ду сохта шудааст ва имрӯз дар ин бино парлумони минтақавӣ ва маркази таълимӣ барои мураббиёни кӯдакисонҳо ҷойгир аст.
бозиҳои 33-юми олимпӣ дар шаҳри париж идома доранд. варзишгарон дар риштаҳои гуногун барои медалҳои ифтихорӣ нерӯсанҷӣ мекунанд. шаҳри ҳамкорони мо аз ҷараёни ин бозиҳо. Adriano Bruno Oliva dar